дар шаҳри Исфара бо баробари пухта расидани меваҳои шаҳдбор фаъолияти корхонаҳои консервабарорӣ низ тавсея ёфта, маҳсулот коркард, бандубаст ва захираву ба фурӯш гузошта мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан яке аз корхонаҳои муваффақ дар ин самт буда, дар раванди таъмини истиқлолиятии озуқавории мамлакат саҳми муносиб мегузорад. айни ҳол дар ин ҷо истеҳсоли маҳсулоти ҷадид ва мавриди таваҷҷӯҳи муштариён аз қабили ғӯраоб, барги ток ва шарбати зардолу бо маром идома дорад. бояд гуфт ки ин маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тоза дар бозори дохил ва хориҷ талаботи зиёд дорад. маҳсулоти хушсифат дар ҳаҷм ва дизайни хоса бандубаст гардида бо тамғии истеҳсоли Тоҷикистон ба мизоҷон пешкаш карда мешавад. мавриди зикри хос аст ки дар корхона 40 намуди маҳсулот истеҳсол мегардад ва сифати истеъмолии қисмати зиёди ин маҳсулот дар озмоишгоҳҳои мӯътабари байналмилалӣ озмуда шуда соҳиби сертификати ҷаҳонии хасм мебошад. айни ҳол дар корхона коркарди зардолу, афшӯраи зардолу ва барги ток рафта истодааст. маҳсулотҳои хомро аз вилоят аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Конибодон, Исфара ва ноҳияи Ашк қабул карда истодаем. мо соли гузашта зиёда аз 10 миллион маҳсулот истеҳсол намуда. ин сол ният кардем ки зиёда аз 13 миллион маҳсулот истеҳсол карда 90% маҳсулотамонро содирот намоем. соли 2024 мо маҳсулотамонро ба Россия, Қазоқистон, Олмон, Турсия содирот намудем. айни замон ҳамаи сехҳои корхона ба коркарди меваҳои шаҳдбори Тоҷикистон машғул буда, зардолуҳои пешбазакро коркард намуда, бо таъми аъло дар зарфҳои шишагин пешкаши мизоҷон намуда истоданд. ман 4 сол боз дар ҳамин корхона кор мекунам. шароиташ муҳайё, маошамо ва сари вақташро мегирем, хӯрокҳои гарм ҳама вақт тайёр. зиндагиамои хуб гузаронсим бораи ҳамин корхонамо. бо мақсади амалӣ гардонии ин иқдоми нек ба миқдори зарурӣ зарфҳои ғунҷоишашон гуногун ва шакар захира карда шуда, бо як қатор хоҷагиҳои кишоварзии ҷумҳурӣ барои харидории меваю сабзавот аҳдномаҳо ба имзо расиданд. таҷрибаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Субҳи Ватан собит месозад ки шарти асосии пешбурди соҳаи коркарди маҳсулоти кишоварзӣ дар мамлакат ташаббускорӣ, омӯзиши талаботи бозор, меҳнати софдилона ва истеҳсоли маҳсулоти босифат мебошад. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор.